макка, гандум, жав ва сабуз қати 3 soat орд аралаш карда кием. Тайёр шид. аппарати грануламон 220 вольт қати кор мекунад, моториш 3 киловатта. Тамошо кунед. Ё бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. ордай, гандумай, ҷавай, сабусай чизе боша мепартоен, ҳамун гуна гранула буроварда медиҳад. касоне ки мурғ чуҷа мебоқад, ҳамин видеоро максимали ба ҳамоно равон кунед. аппарати гранула мебошад 4200 сомон то 100 километр доставкамон ройгон аст. ҳамин видеоро максимально паҳн кунед, дар шароити хона ҳамин гуна гранула бемалол тайёр карда мегиред. ин аппарати гранула дар 1 соат ай 50 кило то 70 килоро буроварда медиҳад. ҳамин гуна гранула бо бренди Донлур мебошад.